Assalomu alaykum hamvatonoни азиз. Assalomu alaykum ба кулли подписчикони канали Автолайн ТВ ки бародарони азиз ҳамакиса хушомадед ба канали ман. Умедворам ҳаматон дар ин видео маъқул шавад. Аз шумо хоҳиш мекунам лайк подписатсияро зер ҳамин лайк подписатсияро зер кунед, ягон тангаи зарда сифеда иксатон намепарад. Хоҳиш мекунам ин баробарро монда лайк подписатсияро бизанед. имрӯз бародарони азиз мо мошинои хеле зиёдам гирифтагием, хеле арзонанд. ماشین به حد خوبن هم ارزونن. فقط ماشین رو تماشا کنین. همین لایک پادپسات دریغ نداره لایک بزنین. بعد زنگوله کانال رو تفسیر کنین که وقتی که ما ویدیو می‌پرتیم سابسکرایب شما میاد. دوستان عزیز اوپل اشکا کاروان یافتیم که سال 2008 ابی موتورش 1.9 سوژوریش دیزل کاروبکش اتومات. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر دوشنبه. نقشه 68,000 сомонига бо муомила дорад. маълумот кунед кадом дар ин мошин маъқул шуда бошад. номраи соҳиби мошина дар болои экран додагем. занг занед бо қайдом муомила мекунед. соҳиби мошин қайда мошин 100% ягон дар надорад. дӯстони азиз опел астраҷи ёфтем ки дар кузов караван соли 2000 абия моториш 1.6 сӯзишвориш бензини холӣ коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар қоғонтеппа ана дар мушинбузори шаҳри душанбе. нақша 52,000 сомонига бо муомила дорад. маълумот кунед кадоми конкретни харидорӣ номраро барои ҳамон одамои монагем ки конкретни харидоранд занг занед бо қайдом муомила мекунанд. дӯстони азиз як подписчик хоҳиш кард ки некси навор кунад. мо хоҳиши бародарро накардем, ба навор гирифтем. соли 2001 абия моториш 1.6 сӯзишвориш бензини газ коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нақша 17,500 сомонига бо муомила дорад. маълумот кунед кадоми конкретни харидори номро шабулои экран намудем санзанед бо қайдом муомила мекунед. дӯстони азиз ваз 2114 ёфтем ки соли 2014 абия моториш 1.7 сӯзишвориш бензин коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нақша 39,500 сомонига бо муомила дорад. маълумот кунед кадом конкретни харидори ма барои одамои мо дагем ки конкретни харидоранд. соҳиби мошин мегӯяд ки беҳуда занг назанед. ҳамин кадом конкретни харидори ҳамон занг бизан. маълумот дар номраи соҳибиш болои экран ҳаст. мерседес бенз ёфтем ки соли 1997 абия моториш сӯзишвориш дизел коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нақша 45,500 сомонига бо муомила дорад. маълумот кунед кадом конкретни харидори номраи соҳибиш болои экран ҳаст. занг занед бо қайдом муомила мекунед. соҳиби мошин қайдгари мошин 100%. мошинча мотор хадовӣ намегӯяд. соҳибиш мегӯяд химчистка карда чашкиёш варид надорад. дӯстони азиз опел астра F ёфтем соли 1994 абия мотор 1.6 сӯзишвориш бензини газ коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар хуҷа. маълумот кунед нақша 30,000 сомонига бо муомила. маълумот кунед кадоми конкретни харидори номраи соҳибиш болои экран ҳаст. опел астра F ёфтем ки дар кӯчи хҷб соли 1992 абия мотор 1.6 сӯзишвориш бензини газ коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нақша 1000 сомонига бо муомила дорад. маълумот кунед кадоми конкретни харидори номраи соҳибиш болои экран мондагем занг занед бо қайдом муомила мекунед. як таваз приора ёфтем ки соли 2010 абия мотор 1.6 сӯзишвориш бензини газ коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нақша 35,000 сомонига бо муомила дорад. маълумот кунед кадоми конкретни харидори номраи соҳибиш болои экран ҳаст. занг занед бо муомила мекунед. дӯстони азиз Daihatsu Nexo ёфтем ки соли 1995 абия мотор 1.6 сӯзишвориш бензини газ коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. нақша 14,999 сомонига бо муомила дорад. маълумот кунед кадоми конкретни харидори
номеро севиш болои экран дастааст, занг занед бо қатом муомила мекунад. дӯстони азиз, Daewoo Tosca ёфтаем ки солиш 2007, объеми мотор 2.4, сӯзишвориш газхӯли, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дар Хоҷанд марҳамат кунед. нақша 13000 сомида бо муомила дорад. марҳамат кунед кодони конкретни харидор номеро севиш болои экран дастааст, занг занед бо қатор муомила. дӯстони азиз, Opel Zafira ёфтаем ки солиш 2010, объеми мотори 1.7, сӯзишвориш дизел, коробкаи механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар Хоҷанд нақшаш 67500 сомон мегӯяд, бо муомила дорад. марҳамат кунед кадом конкретни харидор номеро севиш болои экран дастааст, занг занед бо қатом муомила мекунад. мошинча кондитсионераш кор мекунад, 4 диска болони абдай павок, кондитсионер мандисионер ҳама чиз кор мекунад. мошинча автопилот дорад, 4 электропакет.